салом алайкум дӯстои азиз, курси имрӯза аз Сбербанк ба картаи амонатбонк сумраонкунӣ 133 сомону 80 дирҳам мегзарад. Перевод ба картаи Спетаминбанк 1000 рубл 133 сомону 80 дирҳам. Хумо 1000 рубл 134 сомону 90 дирҳам, 100 доллар 1060 сомон. Душанбе Сити 1000 рубл 133 сомону 80 дирҳам. Банки Эсхат 1000 рубл 133 сомону 80 дирҳам, 100 доллар 1060 сомон. Алиф Банк 1000 рубл 133 сомону 80 дирҳам. Орион Банк 1000 рубл 133 сомону 80 дирҳам, 100 доллар 1060 сомон, 100 евро 1218 сомон. Коммерсбанк 1000 рубл 130 сомон. бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. Барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. Мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем.